Hello guys, what's up? Салом дӯстон ва забономӯзони азиз. Пеш аз ҳама барои шумо саломатӣ хоҳонем. Инак бахши саволҳои мантиқӣ дар канали tajenglish.com. Дар ин видео мехостем ки барои шумо якто саволи мантиқӣ пешниҳод кунем, то ки мантиқи худро инкишоф диҳед. Ва ногуфта намонад ки агар шумо ҳам ягон саволҳои мантиқӣ медонед, онро дар комментария нависед. Мо видео мекунем ва аз номи шумо барои забономӯзон, барои он шахсоне ки ба канали tajenglish.com аъзо шуданд, барои онҳо пешниҳод мекунем. Хуб, logical question яъне саволи мантиқӣ. Диққат. Хуб, ҳамин расме ки шумо дида истодаед, дар ҳамин расм чанд то рақам мавҷуд аст. Яъне чанд то рақам, ҳар як рақамҳоро дар комментария нависед, ман мехонам. Хулас, ҳамин расм менигиред ва дар ҳамин расм чанд то рақам аст. ҷавоби ҳаминро дар комментария менависед. Инак саволҳои мантиқӣ дар канали tajenglish.com буд. Агар шумо ҳам ягон саволе доред ва дар омӯзиши забони англисӣ ягон нофаҳмӣ доред, онро дар комментария нависед. Мо ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб хоҳем гардонид. То даст оянда худро эҳтиёт кунед, дар паноҳи Худо бошед.